ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, оё шумо медонистед ки агар либосҳо ва пояфзулҳои даркории худро аз Турсия заказ кунед, пас 2 маротиба арзон дастрас карда метонед. ва агар надонед ки аз куҷо заказ кунед, пас марҳамат, мо ба шумо мағозаи фастшопро тавсия медиҳем, ки ин мағозаи бародарони тоҷикони худамон аст. онҳо либосҳои даркории шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон равон мекунанд. бисёри мағозаҳои Тоҷикистон маҳз аз ҳамин бародаро борзаказ мекунанд. шахсан худи ман аз ин бародаро якчанд либосҳои даркории худро заказ кардам. ҳамчунин ин бародаро телеграм канал доранд, ки шумо метавонед дар он ҷо даромада либосҳоро бо нархҳояшон бубинед ва чизе ки ба шумо писанд меояд, метавонед заказ кунед. ссилкаи телеграм канал ва номерҳои фастшоп дар якум комментария закрепидшуда. дӯстон, аллакай имшаб аввалин турнири UFC дар соли 2023 баргузор мегардад, ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳориба байни ду ҷанговари вазни миёна Насруддин Имамов ва Шон Стрикланд мешавад. ҳамчунин дар ин турнир боз муҳорибаи бародари афғони мо Ҷовид Башорат зидди Матеуш Мендоса мешавад. боз муҳорибаи Умар Нурмагомедов зидди Раони Барселоса ва муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни Дэн Иги ва Даймонд Ҷексон баргузор мегардад. турнир имшаб, яъне шаби 14 ба 15 январ аз соати 0:30 ба вақти Москва ва 2:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. а муҳорибаҳои асосӣ боша аз соати 3:00 ба вақти Москва ва 5:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метонед. ссилкаи телеграм боша дар описани видео. чемпиони вазни миёнаи UFC Леон Эдвардс гуфт ки рақиби навбатии ӯ кӣ мешавад. муҳорибаи навбатии ма 100% зидди Камару Усман мешавад. ин муҳориба рӯзи 18 март дар турнири UFC 286 дар шаҳри Лондон баргузор мегардад. ин чизе ҳаст ки ба ма дастан гуфтанд. ҳафтаи гузашта ма бо UFC гап зада будум. онҳо гуфтанд ки Усман осеб дорад, аммо то он вақт соз мешавад ва ӯ аллакай барои ин муҳориба омода шуда истодааст. ман ҳозир дар фикри маҳз ҳамин муҳорибаам ва агар ки дар ин муддат ягон кор рух диҳад, пас ҳамон вақт фикр мекунем ки чӣ бояд кард. аммо ҳозир ҳамаи диққати ман дар сеюм муҳориба зидди Камару Усман аст, гуфтааст Эдвардс. хотиррасон мекунем ки чанд рӯз пеш хабар баромада буд ки дасти шикастаи Камару Усман ҳоло ҳам соз нашудааст ва UFC ба ҷои Усман ин муҳорибаро ба Билол Муҳаммад медиҳанд. аммо акнун чӣ гуна ки мебинем дӯстон, дастаи Усман розӣ шуданд ва боварӣ доранд ки то он дам Усман худро барқарор карда метавонад. мураббии чемпиони UFC дар вазни сабук Ислам Махачев Хавьер Мендес гуфт ки барои чӣ дар муҳорибаи шогирда зидди Александр Волконовский ғалабаи Фавран интизор намешавад. ман ягон вақт дар фикри Фавран ғолиб шудан нестум ва доимо худро барои 5 раунд тайёр мекунам. агар ки Фавран ғолиб шавем, беҳтарин. агар ки не, пас мо барои 5 раунд тайёрем. дар ин муҳориба ягон чизи дигар интизор шудан и баҳои кам додан ба беҳтарин чемпион Александр Волконовский мешавад. агар ки мо эълон карда гӯем ки Фавран ғолиб мешавем, пас ин ноэҳтиромӣ нисбати Александр мешавад. аммо бояд ки ӯро эҳтиром кунем. ислам чизе ки хоҳад мегӯяд, дигар мураббиҳо чизе ки хоҳанд мегӯянд. аммо ман барои муҳорибаи 5 раунда зидди чемпиони бениҳоят хуб омода мешавам, гуфтааст Мендес. дӯстон, агар аҳамият дода бошем, пас Хавьер Мендес оиди ҳамаи рақибони шогирдонаш чунин суханҳо мегӯяд, яъне ки ҳам онҳоро ва ҳам дастаи онҳоро эҳтиром мекунад ва ягон вақт ҳавобаландӣ намекунад. аз ҳамин сабаб ӯ чунин мураббии машҳуре ҳаст ки дар UFC аллакай 5 чемпионро тарбия кардааст. ба фикри худи шумо дӯстон, ин муҳориба тамоми 5 раунд мегузарад ё ин ки зудтар ба анҷом мерасад? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.